ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монем. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеономоро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд 143,000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, якхонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 40 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 9 ошонага дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 143,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон, духонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 9 ошонага лифт дорад. отопление. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 410,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно почти чораш фурӯхта мешавад. нархаш 235,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, сехонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 78 квадрати метр ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 360,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф, 4хонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 108 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафи Гипразим ваини Галадок. Духонага квартира дар 9 мошона қарор дорад. 80 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. дом лифт дорад. нархаш 273 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага квартира дар 9 мошона қарор дорад. 63 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 11 ошонага. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай хона дуошонага. 5 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. подкулуч тайёр кардагиан хонаро сорочина фурӯхта мешавад. нархаш 340 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, наздики бозори Балх. 5 сотиқ заминай хона дуошонага. 5 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. ремонтои хона замонавӣ. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан сорочина фурӯхта мешавад. гирдаш маҳкам аст. дарахтои мевадиҳандарам дорад. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. хонаро сорочина фурӯхта мешавад. нархаш 1 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёбем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро поделиса кунед ва беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро поделиса мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама максад саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.